бо мақсади шарҳи рӯйдодҳои варзишӣ бо шумо рӯбарӯ ҳастем. Бинандагони азиз, салом. Дар студия Алиҷон Талбаков. 14 сентябр дар ноҳияи Мастчо асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар кӯчаи ба номи Ҷонмаҳмад Холиқови шаҳраки Бӯстон қасри варзишии паҳлавонони суғдиро, ки аз рӯи лоиҳаи зебою замонавӣ бунёд шудааст, бо иштироки наврасону ҷавонон ва дӯстдорони варзишу тарбияи ҷисмонӣ мавриди истифода қарор доданд. Гузориши ҳамкасбони мо дар ин раванд. дар ноҳияи Мастчо асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар кӯчаи ба номи Ҷонмаҳмад Холиқови шаҳраки Бӯстон қасри варзишии паҳлавонони суғдиро, ки аз рӯи лоиҳаи зебою замонавӣ бунёд шудааст, бо иштироки наврасону ҷавонон ва дӯстдорони варзишу тарбияи ҷисмонӣ мавриди истифода қарор доданд. бунёди қасри варзиш бо супориши пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади фароҳам овардани шароити хуби машқу тамрин, эҳёву рушди намудҳои гуногуни варзиш аз ҷумла гӯштин, гӯштини миллӣ, камарбандӣ, дзюдо, гӯштини самбо ва намудҳои дигари варзиши миллӣ ба роҳ монда шудааст. лоиҳаи иншооти варзишӣ бо дар назардошти унсурҳои меъморӣ, ороиши хосаи замони муосир ва фароҳам овардани шароити меъёрии машғул шудани наврасону ҷавонон ба машқу тамрин, баргузории чорабинию мусобиқаҳои варзишӣ таҳия гардидааст. корҳои сохтмонӣ моҳи майи соли 2018 оғоз гардида, дар бунёди иншоот 10 нафар сохтмончиёни ватанӣ малака ва донишу таҷрибаи хешро истифода намуданд. масоҳати умумии иншооти варзишӣ 880 мурабба метрро ташкил дода, аз як ошона иборат мебошад. дар толори асосӣ ду ҷой барои тамрин, баргузории мусобиқаҳо мавҷуд буда, барои тамошои машғулиятҳову мусобиқаҳои варзишӣ ва 200 нафар тамошобин ҷои нишаст муҳайё карда шудааст. дар маҷмаи варзишӣ барои машғул шудани то 100 нафар варзишгарон ба машқу тамрин шароит фароҳам гардидааст ва ҳамзамон ҳуҷраҳои истироҳатию либосивазкунӣ низ мавҷуд мебошад. мардуми Мастчо ҷавонон ва наврасон ва калонсолон дар намудҳои варзиш сабук, чавгонбозӣ, футбол ва гӯштинг бисёр майлу шавқ доранд. ин тӯҳфаи пешвои миллат барои мардуми Мастчо қасри паҳлавон суғдӣ имкон метиҳад, ки ҷавонону наврасон дар ин шароити муҳайё карда машқу тамринҳоро зиёд карда дар мусобиқаҳои байналмилалии парчами давлатро баланд бардоранд. қасри варзишии паҳлавонони суғдӣ бо мақсади оммавияти варзишу тарбияи ҷисмонӣ, ҷалби бештари ҷавонону наврасон ба обу тоби бадан бунёд гардидааст. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷумли воҷиб аз қасри варзишии паҳлавонони суғдӣ ва корҳои сохтмонӣ баҳои баланд дода, машғул шудан ба варзишу тарбияи ҷисмониро омили муҳими таъмини солимии ҳар нафар, омода шудан ба мусобиқаҳои варзишӣ ва ба таври шоиста муаррифӣ кардани давлату миллат дар мусобиқаҳои байналмилалӣ арзёбӣ намуданд. дар ин ҷо тамоми варзишгарони ноҳия метавонанд тамрин кунанд ва якчанд намудҳои гӯштини тарзи самбо, гӯштини озод, тарзи озод, гӯштини дизё ҳаст ва камарбандӣ ҳаст ва инчунин боз намудҳои гуногуни варзиши сабук ҳаст, ки онҳо метавонанд аз ин намудҳо истифода бурда обрӯ ва эътибори ноҳияро дар миқёси вилоят, ҷумҳурӣ ва берун аз он муаррифӣ кунанд. дар ҳудуди ноҳияи Мастчо айни замон 7 варзишгоҳ, 41 толори варзишӣ, 21 майдончаи муосири варзишӣ ва як ҳавзи шиноварӣ амал мекунад. дар онҳо 600 нафар варзишгарон, дар қатори онҳо 55 нафар бонувон дар назди устодони соҳа аз рӯи намудҳои гуногуни варзиш машқу тамрин менамоянд. мо аз ин қасри варзиш истифода бурда машқу тамрин худро зиёд карда дар мусобиқаҳои хориҷ аз кишвар, бозиҳои олимпӣ ва қаҳрамони ҷаҳон иштирок карда парчами Тоҷикистонро баланд мебардорем. ман 4 сол аст, ки дар толори варзиши ҷамоати деҳот Обурдон машқ мекунам ва инҷо шароити хубтар дорад ва мо аз инҷо машқ карда парчамбардор давлати мо мегардем. дар ноҳияи Мастчо намудҳои гуногуни варзиш рушд карда, ҷавонону наврасон ба футбол, волейбол, баскетбол, гӯштин ва чавгон майлу рағбати зиёд дошта, дар мусобиқаҳои вилоятӣ, ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ ширкат карда, дар баробари дастовардҳо ва мақоми устоди варзиш комёб гардиданд. сокинон ва ҷавонони ноҳияи Мастчо бунёди чунин қасри зебою замонавиро ғамхории навбатии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбат ба насли оянда арзёбӣ намуданд.
ҳамчунин дар ин рӯз дар ноҳияи мастчо асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон варзишгоҳи марказии ноҳияро бо 10 000 ҷойи нишаст ифтитоҳ карда дар ҳамин ҷо бо роҳбарон ва фаъолону сокинони ноҳия мулоқот карданд. варзишгоҳ аз 4 минбари нишастгоҳ ва ҳамчунин барои меҳмонони олиқадр ҷойи махсус иборат аст. дар ноҳияи мастчоҳ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон варзишгоҳи марказии ноҳияро бо 10 000 ҷойи нишаст ифтитоҳ карда дар ҳамин ҷо бо роҳбарон ва фаъолону сокинони ноҳия мулоқот карданд. майдони умумии варзишгоҳ 3.12 гектарро ташкил дода корҳои сохтмонӣ дар он аз соли 2016 оғоз гардида буд. варзишгоҳ дар шаҳраки Бӯстон бо маблағгузории дирексияи сохтмони иншоотҳои ҳукуматии дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз тарафи пудратчиён ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди сохтмон, темурҷон ва эъҷози ҳунар сохта шуд. варзишгоҳ аз 4 минбари нишастгоҳ иборат аст. шимолӣ аз 12 қатор барои 2736 ҷой, шарқӣ аз 15 қатор барои 2537 ҷой, ҷанубӣ аз 12 қатор барои 2710 ҷой ва ғарбӣ 13 қатор барои 2017 ҷой. ҳамчунин барои меҳмонони олиқадр ҷойи махсус бунёд шудааст. масоҳати майдон барои бозии футбол бо андозаҳои 105 метр бар 68 метр мебошад. дар ошонаи якум утоқи кории директор, ҳуҷраи маъмурият, толори машқи бадан, тенниси рӯи миз, бонгоҳи тиббӣ, ҳуҷраи назорати допингӣ, ҳуҷраи бозингарон, ҳуҷраи интизорӣ, ҳуҷраи либоскашӣ, утоқи мураббӣ, душхона, ҳоҷатхона, анбори таҷҳизоти варзишӣ, ҳуҷраи техникӣ, ошхона, шустушӯи зарфҳо, анбор, хол ва роҳрав ҷойгир аст. дар ошонаи сеюм ҳуҷраи меҳмонон, ҳуҷраи истироҳатӣ ва ҳуҷраи санитарӣ ҷойгир шудааст. дар минбари шарқӣ ҳуҷраи доварон, нозирон, ҳуҷраи мураббӣ, ҳуҷраи либоскашии варзишгарон, маҳз, ҳаммом ва ҳуҷраи техникӣ сохта шудааст. иншоот ғайр аз сохтмони бинои асосӣ, роҳрави дав, майдонча барои бозии волейбол, 4 адад манораи равшаннамоии муосир дар варзишгоҳ, 2 адад таваққуфгоҳ, 3 адад ҳоҷатхонаи ҳавлигӣ барои 20 ҷой, ҳавзи фазлаоб бо ҳаҷми 200 метри мукааб, ҳавзи оташнишонӣ бо ҳаҷми 55 метри мукааб ва истгоҳи трансформаторӣ бо 1 адад трансформатор сохта шудааст. акнун сокинони ноҳияи мастчоҳ бо истифода аз ин варзишгоҳи муосир метавонанд дилхоҳ чорабинии варзиширо баргузор намоянд. баъди суханронии сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо нишони эҳтирому самимият нисбат ба пешвои миллат варзишгарони ҷавон барномаи ҷолиберо пешкаши ҳозирин карданд, ки бисёр хотирнишин буд. мусобиқоти қаҳрамонии футболи осиё миёни наврасони то 16 сола дар баҳрайн ва ҷавонони то 19 сола дар узбекистон ба соли 2021 интиқол ёфт. ин тасмим дар ҷаласаи кумитаи иҷроияи конфедератсияи футболи осиё ки 10 сентябр ба таври онлайн доир гардид гирифта шуд. ба иттилои федератсияи футболи тоҷикистон кумитаи иҷроияи афк иқрор шуд ки пандемияи covid-19 имкон надод мусобиқаҳо имсол баргузор шаванд. ба хотири ҳифзи саломатии варзишгарони ҷавон ва мушкилоти сафар қарор қабул шуд ки мусобиқоти қаҳрамонии футболи осиё миёни наврасони то 16 сола дар баҳрайн ва ҷавонони то 19 сола дар узбекистон ба соли 2021 гузаронида шавад. бо дар назардошти мушкилот ҷиҳати ҳамоҳангсозии 5 минтақаи ҷоми афк инчунин ба анҷом расидани мусобиқаҳои маҳаллӣ дар аксар кишварҳо кумитаи иҷроияи афк тасмим гирифт ки ҷоми афк 2020 лағв шавад. хабар додааст сомонаи расмии афк. бинобар ин дастаҳои истиқлоли душанбе ва хуҷанди хуҷанд ки дар доираи ҷоми афк 2020 як бозӣ анҷом дода буданд наметавонанд имсол дар мусобиқаи моҳиятан дуввуми бошгоҳии осиё ширкат варзанд. баргузории бозиҳои минтақаи шарқии лигаи қаҳрамонҳои афк 2020 ҳамакнун дар давраи аз 15 ноябр то 13 декабри соли равон ба нақша гирифта шуд. гӯштини миллӣ таърихи бисёрсола дорад ва дар ҳама гуна ҷашну маросимҳои милливу мардумӣ паҳлавононро бо ҳам меорад. боиси хурсандист ки дар даврони соҳибистиқлолии кишвар ин навъи варзиш рушд намуда дар фестивалу сабқатҳои сатҳи баланд низ роҳандозӣ карда шуд. дар заминаи ин мақсад гӯштини миллӣ дар фестивали дӯстии ҷавонону варзишгарони пойтахт таҳти унвони зебоӣ, доноӣ ва тавоноӣ аз варзиш аст ҷой дода шуд.
шарҳи ин мусобиқа дар таҳияи ҳамкоронамон. мусобиқаи гӯштини миллӣ дар доираи баргузории фестивали дӯстии ҷавонону варзишгарони пойтахт таҳти унвони зебоӣ, доноӣ ва тавоноӣ аз варзиш аст дар толори варзишии муассисаи давлатии Мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзишӣ оид ба намудҳои теквандо баргузор гардид. тибқи иттилоъ дар ин сабқати варзишӣ иштирокчиён аз рӯи 4 вазн 65, 70, 75 ва 80 кило байни ҳам рақобат намуданд. сабқати нахустини варзишгарон дар вазни 65 кило сурат гирифт. 35 нафар гӯштингирони моҳир ва маҳорати баланди гӯштингирӣ дошта дар ин мусобиқаи миллӣ иштирок намуданд. тибқи мушоҳида аксари варзишгарон дар вазни 65 кило миёни ҳам рақобат карданд. дар инҷо натиҷаҳо иштирокчиёни донишҷӯёни донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ ба номи ҷаҳонпаҳлавон Саидмӯмин Раҳимов, донишгоҳи техникӣ ва донишгоҳи иқтисод ва молия бештар иштирокчӣ доранд ва фаъолтар дида мешаванд. мақсади баргузории ҳамин мусобиқа дар инҷо асасан мо варзишгароне ки устодои варзиши дараҷаи байналмилалӣ ва ба маҳорату фаъоле ки буданд онҳоро ба мусобиқаи мазкур роҳ надодем барои интихоб кардани чеҳраҳои нав, барои интихоб кардани варзишгарони болаёқате ки баъд аз ин мусобиқа муайян мешаванд ба сексияҳои гӯштин ба клубҳои варзишӣ ва ба омода мешаванд ва фаро гирифта мешаванд ки дар оянда яъне чеҳраҳои нави паҳлавонони тоҷикро муайян намоянд. бояд қайд намуд ки паҳлавонӣ хоси мардуми тоҷик аст, зеро гӯштини миллӣ дар байни тоҷикон ҳамчун як санъати баланд шинохта шудааст ва ин далел бар он аст ки тараққиёти олии 360 рукни гӯштин мавҷуд аст. хушбахтона гӯштини суннатии гӯштингирӣ дар даврони соҳибистиқлолӣ рушду нумӯи тоза гирифта, баргузории мусобиқот низ вусъат ёфт. гузаронидани сабқати гӯштини миллӣ дар доираи фестивали дӯстии ҷавонону варзишгарони пойтахт бори дигар собит намуд ки ин нави сабқат миллӣ эътироф гардидааст. зикрулло қодирзода дастпарвари мактаби варзишии шаҳри Душанбе буда 5 сол боз инҷониб аз намуди гӯштини миллӣ машқу тамрин мегирад ва дар бисёр мусобиқаҳо иштирок намуда ба дастовардҳои зиёд ноил гардидааст. дар ин сабқат Зикрулло дар вазни 65 кило ҳунарнамоӣ намуд ва дар вохӯрии аввал бо ҳарифи худ дастболо гардид. дар вазни 65 кило рақобат карда истодам. мураббии ман Худоиев Иззат мебошад. бояд қайд намуд ки тибқи ҷадвали баргузории мусобиқа ҳар як варзишгар дар 3 марҳила қувваозмоӣ намуд. вақти ҷудо шуда барои ҳар давр 4 дақиқа муайян гардида буд ва дар ин муддат варзишгарон бо имтиёзҳои зарурӣ ғолибиятро ба даст оварданд. хотиррасон менамоем ки намудҳои миллии варзиш ин қисми фарҳанги миллат мебошад ки решаи онҳо аз таърихи дуродур манша мегирад. ҳатто дар асарҳои адибони тоҷик низ ин бозии варзиш борҳо васф карда шудааст. аз ин лиҳоз нигоҳ доштану инкишоф додани намудҳои варзиш масъулияти бевоситаи кормандони соҳаи варзиш дониста мешавад. рӯзи сешанбе 15 сентябр ду бозии дигари чорякниҳоии ҷоми Тоҷикистон 2020 доир гардид. ҳамин тариқ аз рӯи натиҷаҳои бозиҳои чорякфиналӣ ҳамаи дастаҳои ширкаткунандаи даври ниманиҳоӣ муайян шуданд. рӯзи сешанбе дар чорякфинал Регар Тадази Турсунзода дар меҳмонӣ бар Локомотив Помири Душанбе бо ҳисоби 4-2 ғолиб омад ва ба даври ниманиҳоӣ роҳ ёфт. 3 голи дастаи ғолибро Шавкати Ҳотам ва боз 1 голро Иброҳим Зокиров ба самар расониданд. голҳои мизбонон ба Эмомалӣ Аҳмадхон ва Ҷонибек Шарипов марбут аст. дар бозии дигари чорякниҳоӣ ки 15 сентябр сурат гирифт, Истарафшани шаҳри Истарафшан дар майдони худ аз рӯи силсила пеналти Кӯктоши ноҳияи Рӯдакиро шикаст дод. замони асосии бозӣ бо ҳисоби мусовии 0-0 хотима ёфт. дар замони изофӣ нахуст Набиҷон Раупов аз дастаи Истарафшан ва баъдан Мбеки Себачеу аз тими Кӯктош 1 голӣ заданд. аз рӯи силсила пеналти Истарафшан бо ҳисоби 5-4 пирӯз шуд ва ба нимфинал баромад.
ёдовар мешавем ҳангомаи асосии марҳилаи чорякниҳоӣ шикасти Истиқлолӣ Душанбе аз Равшани Кулоб 13 сентябр дар меҳмонӣ бо ҳисоби 2-4 мебошад. Равшан ба чорякфинал роҳ пайдо кард, вале Истиқлол аз ҳаққи ширкат дар нимфинал маҳрум шуд. Хатлони бохтар ки 13 сентябр дар чорякфинал дар меҳмонӣ бар Эсхатаи Хуҷанд бо ҳисоби 1-0 пирӯз шуд, ба нимфинал баромад. Ба ҳамин тартиб дар нимфинали ҷоми Тоҷикистон 2020 ки рӯзҳои 22 ва 23 сентябр баргузор мешавад, Равшан бо Регар Тадас ва Хатлон бо Истаравшан рақобат хоҳанд кард. Федератсияи ғайрикасбии Унифайт бо дастгирии бевоситаи раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе дар пойтахти кишвар мусобиқаи бози шаҳриро доир намуд. Дар ин сабқа дӯстдорони ин нави варзиш аз ҳисоби кӯдакону наврасон ва ҷавонон ширкат варзида қувватсанҷӣ намуданд. Исматуллои Ҳабибулло аз ҷараёни ин мусобиқа гузориш омода намудааст. дар маҷмӯаи варзишӣ хадамоти алоқаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо иштироки кӯдакону наврасон ва ҷавонон мусобиқаи бози шаҳрӣ оид ба муҳорибаи ғайрикасбии Унифайт баргузор гардид. дар сабқат беш аз 100 нафар варзишгар барои касб кардани зинаҳои ифтихорӣ талош варзиданд. мусобиқа дар муҳорибаи классикӣ ташкил гардид. дар маросими ифтитоҳи сабқат аз ҷониби масъулин қайд карда шуд ки яке аз ҳадафҳои асосии Федератсияи ғайрикасбии Унифайт тайёр кардани варзишгарони лаёқатманд буда ба ин васила оммавӣ гардонидани тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш мебошад. Федератсияи мазкур аз қабили федератсияҳоест ки дар шароити кунунӣ дар бобати инкишоф додани мактабҳои он дар минтақаҳои кишварамон ҳамзамон иштироки фаъолонаи дастпарваронаш дар сабқатҳои мухталифи байналмилалӣ назаррас аст. дар маросими кушодашавии мусобиқот аз ҷумла раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе ба бархе аз дастпарварони федератсия ҷиҳати ширкати фаъол дар мусобиқаҳо бо унвонҳои варзишӣ қадрдонӣ карда шуд. ҳар як варзишгаре ки имрӯз тавонист дар болои ин гилем сазовори ҷои якум гашт, ӯ аллакай роҳхат ба мусобиқаи ҷумҳуравӣ гирифт ки мо дар моҳи октябр чемпионат ҷумҳуриро баргузор мегардонем, то ки аз байни о тавонем ки беҳтаринҳоро бо мусобиқаҳои берун аз ҷумҳур сафарбар созем. аз рафти мусобиқа огоҳӣ пайдо намудем ки варзишгарон бо тайёрӣ хуб омаданд. албатта ин дар истифодаи хуби баъзе аз усулҳои муҳориба аён гашт. инчунин ба мусобиқа варзишгароне ҳам ҷалб гаштанд ки аз фаъолияти варзишгариашон он қадар вақти зиёд сипарӣ нашудааст. мавриди зикр аст ки дар шароити кунунӣ омӯзонидани қоидаҳои муҳорибаҳои Унифайт таҳти назорати мураббиёни ҷавон қарор мегирад ва мусобиқаи мазкур бори дигар собит сохт ки то кадом андоза меҳнати онҳо барабас нарафтааст. من در این مسابقه 3 رقیب داشتم، یکی از شهر دوشنبه، یکی از ناحیه روان و یکی دیگرش از شهر توسن‌زاده بودند. من آنها را مغلوب کرده سزاوار جای اول گشتم. дар байни варзишгарони 8 сола Абубакри Дилшод бештар фаъол буд. ногуфта намонад ки Абубакр соли гузашта дар мусобиқаи ҷаҳонӣ мақоми аввалро ишғол кардааст. мусобиқаи бози шаҳри Душанбе барои Абубакр хотирмон хоҳад монд, зеро бар ивази дастовардҳои шоёнаш бо сипоснома ва камарбанди қаҳваранг қадрдонӣ карда шуд. барои ин камарбанд ман 3 сол фақат машқу тамрин кардам ва имрӯз ин камарбандро гирифтам. агар меҳнат кунӣ, кӯшиш кунӣ, бар мақсадат мерасӣ. мусобиқа байни духтарон низ ташкил гардид. сол ба сол таваҷҷӯҳи духтарон ба ин навъи муҳориба афзоиш меёбад. албатта дар ин раванд фаъолмандии варзишгар духтарон боис шудааст, зеро чемпиони ҷаҳон, ҷоизадорони мусобиқаҳои осиёӣ аз миёни духтарон ҳам кам нестанд. дар мусобиқаи унифайр иштирок кардам, ҷои якумро гирифтам ва ман мехоҳам ки дар дигар мусобиқаҳо иштирок кунам ва ҷои якумро гирам.
соли ҷорӣ ҳам мебоист дастпарварони федератсия дар як қатор мусобиқаҳои ҷаҳониву осиёӣ ширкат варзанд, вале бо иллати бемории ҳамагир мусобиқаҳо ба таъхир гузошта шуд. бояд гуфт ки дар соли қаблӣ ҳам варзишгарони тоҷик дар мусобиқоти ҷаҳонӣ иштирок карда буданд ки ба намояндаҳои мо имкони ба даст овардани медалҳои гуногун пеш омад. илова бар ин, аксарияти онҳо бори аввал аст ки қувваи хешро дар сабқати сатҳи байналмилалӣ дошта санҷиданд. новобаста бар ин тавонистанд то дар баробари муҳорибатчиёни бо таҷрибаи рус хуб истодагарӣ намоянд. дар ин мусобиқа се рақиб доштам, се рақибам мағлуб кардам. дутояш аз шаҳри душанбе ва яктои дигараш аз ноҳияи ёвон буд ва онҳоро мағлуб карда ҷои аввалро соҳиб шудам. омода кардани доварони дорои тахассусӣ дошта, тарбия ва ба воя расонидани варзишгарони лаёқатманд низ аз нақшаҳои дурнамои Федератсияи ғайрикасбии Unified маҳсуб меёбад. дар ҳоли ҳозир филиалҳои федератсия дар вилоятҳои Суғд, Хатлон ва шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ амал мекунанд ки даҳҳо кӯдакону наврасонро ба омӯзиши Unified ҷалб карданд. аммо асоси кори эшон дар бо муваффақият ширкат варзидани муҳорибатчиён дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта эзоҳ мегардад. илова бар ин, ташкил ва қабули сабқати осиёӣ ва байналмилалӣ дар ҳудуди кишварамон ҳам аз нақшаҳои дурнамои федератсия ҷиҳати баланд бардоштани малакаву маҳорати варзишгарон ба шумор меравад. дар фарҷом ба ғолибону ҷоизадорон медалу ифтихорнома тақдим карда шуд. дар ҳафзи шиноварии мактаби ҷумҳуравии махсуси варзиши оид ба намудҳои обӣ чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба шиноварӣ баргузор гардид. дар мусобиқа 60 тан шиноварони беҳтарини ҷумҳурӣ иштирок карданд. рақобатҳо миёни калонсолон ва ҷавонон роҳандозӣ карда шуд. бояд қайд намуд ки имсол чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба шиноварӣ дар мактаби ҷумҳуравии махсуси варзиши оид ба намудҳои обӣ 3 рӯз идома кард. дар мусобиқа духтарон фаъол буда барои ишғоли мақомҳои ифтихорӣ мубориза бурданд. дар рӯзи сеюми баргузории мусобиқа қувваозмоиҳо бештар миёни калонсолон, ҷавонон ва духтарон баргузор гардиданд ки ин нави шиноварӣ ҷолибу диданӣ аст. давоми 3 рӯз рақобатҳо миёни дастпараварони 3 мактаб, мактаби ҷумҳуравии махсуси варзиши оид ба намудҳои обӣ, мактаби махсуси варзиши захираҳои олимпӣ рақами 4 оид ба шиноварӣ ва ҷаҳиш ба оби пойтахт ва ҳафзи шиноварии шаҳри Хуҷанд шадид ҷараён гирифтанд ки дар ниҳоят аксар мақомҳои ифтихориро низ маҳз шиноварони ин муассисаҳо ба даст оварданд. ғолибони мусобиқа бо медалу ифтихорномаҳои кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қадрдонӣ карда шуданд. чуноне маълум аст, сабқати қаҳрамонии футболи Осиё байни бозингарони то 16 сола дар Баҳрайн ба соли 2021 гузаронида шуд. ёдовара мешавем ки мунтахаби наврасони Тоҷикистон барои роҳ ёфтан ба даври плей-офф бо дастаҳои Амурати Муттаҳидаи Араб, Умон ва Яман мубориза мебарад. Алиҷони Айнӣ узви дастаи мунтахаби наврасони кишвар мебошад. вай дар ҳайати даста вазифаи нимҳимоятгариро иҷро мекунад. сюжаи навбатӣ идомабахши ин мавзӯъ. яқин аст ки футбол дар варзиш ҳамчун рақами 1 эътироф гаштаву дар олам аз мақбултарин намуди бозӣ ба ҳисоб меравад. дар футбол хуб идора намудани топронӣ ва бо ҳарду пой зарбаи қавӣ задан асоси ташаккулёбии бозингар маҳсуб меёбад. дар футбол бозингарон ба худ вазифаҳои хос доранд, яъне ҳамлагар, муҳофизатгар, нимҳимоятгар ва дарвозабон. алиҷони Айнӣ узви мунтахаби наврасони то 17-солаи Тоҷикистон мебошад. ҳар як фард дар оянда ба худ идеале дорад. алиҷони Айнӣ низ дар дил орзуву ормонҳои зиёдеро мепарварид. ҳанӯз аз хурдсолӣ ба варзиши рақами 1 шавқу шӯри беандоза дошту аз ҳунарнамоии футболбозони моҳири тоҷик дидан мекард. шояд хоҳиши зиёду иродаи қавӣ ва сидқан аз худ намоии тарзу усулҳои хоси футбол имконияташ дод то дар майдони сабз ба яке аз нимҳимоятгари ояндадору умедбахш табдил ёбад. хело хуб медонист ки нимҳимоятгар дар майдон чӣ рисола дорад. албатта дар майдон идораи бозӣ ҳамлагаронро бо топ таъмин намудану боз ба хати дифоъ диққат додан аз вазифаҳои хоси ниммуҳофизатгар маҳсуб меёбад. заҳматҳои зиёду эҳсос намудани масъулияти баланди касбӣ дар майдони сабзи футбол ба ӯ даст дод то узви мунтахаби наврасони Тоҷикистон гардад.
аз дасти мо гирифтам ман ва бародарамро ва каме рафиқонамро ба футбол ба дастаи Локомотив Роҳиёҳан бурда расонид ва дар он ҷо мо аввалин дастае ки ман бозӣ кардам ин Локомотив Роҳиёҳан мебошад. мавриди зикр аст ки футболбозони наврасимо дар соҳаи варзиши тоҷик саҳифаи навро боз карданд. ин навигари маҳз дар даврони истиқлолият ба даст овардани ҷумҳуриямон ба вуқӯъ пайваста аст. албатта сухан дар мавзӯи бозиҳои қаҳрамонии осиё сараввал соли 2007 баъдан дар соли 2018 меравад ки дастаи якчини наврасони мо мақомҳои сеюм ва дуюмро касб карда ба ин васила ҳаққи дар чемпионати ҷаҳон ширкат варзиданро пайдо карданд ва масъулин ин ҳама дастовардҳои беназирро аз шаҳди соҳиб ихтиёрӣ мансуб медонанд. нақши як бозингар аввалин дараҷа нест, чунки он бозии даставӣ мебошад. бозии футбол ки даставӣ аст, якдигарфаҳмию муттаҳидӣ асоси пешрафти тим ба ҳисоб меравад. маъз ҳамин хусусиятҳоро мунтахаби наврасони то 16-солаи тоҷикистон доро буд ки дар сабқати нахустини байналмилалии роҳи абрешим дар кишвари мардумии чин натиҷаи назаррас нишон дод. стод ҳама вақт як мақсад дошт, як натиҷа дошт ки ҳама вақт бояд ғалаба намоем, чӣ мусобиқоти бошад бояд ба даст биёрем ва шукри худо ки то ин рӯз шояд ягон мусобиқоте нашуда бошад ки аз даст дода бошем. акнун барои мунтахаби наврасони тоҷикистон имтиҳони ҷиддӣ ширкат дар бозиҳои осиё дар баҳрайн мунтазир аст. баъди қуръакашӣ рақибони дастаи наврасони кишвар тимҳои Омон, Яман ва Аморати Муттаҳидаи Араб гардид. мо кӯшиш мекунем ки як мавқеъи муайян барои худ дар ҳамин чемпионати осиё ишғол намоем ва ҳамин чемпионати осиёро хуб ба анҷом расонида сарбаландона ба давлати худ баргардем. чун дар соли 2018 шогирдони мураббӣ Зайниддин Раҳимов мақоми дуввумро соҳиб шуданд, қаҳрамони барномаамон аз ин натиҷаи назаррас ба хубӣ воқиф ҳаст ва андеша мекунад ки ба кишвари Баҳрайн танҳо ба хотири муваффақияти бузург ва аз воқиф кардани пешравии футболи тоҷик сафар хоҳанд кард. бошад ки ин орзу ва ормонҳои накӯи футболбози ҷавони умедбахши меҳан амалӣ ёбад. бинандагони гиромӣ, ин буд он ҳама хабару гузоришҳое ки мо ҳайати эҷодӣ пешкашатон намудем. мутмаъинем ки дар оянда тарбияи ҷисмонӣ ва варзишро сармашқи кори ҳаррӯзаи хеш медонед. хайр, шоду пирӯз бошед.